азиз, мехом дар бораи анами чуда крем ба шумо камтарак маълумот диҳам. ман результатша дидагӣ ҳастам, беҳтарин креме ҳаст, ки рӯҳҳои шуморо хело зебо мегардонад. аввал мо мегирем анами тониқати ҳар саҳар рӯмона тоза мекунем, ватни дисқати. баъд аз он креми рӯзонаро мешакем. баъд аз он духтарои азиз, анами крем вокруг глаз. кремаш отдельно аст духтаро, барои он ки гирди чашми мо пӯсташ хело нозук аст. мо анами кремро истифода мебарем духтаро. баъд аз оне ки мо ягон ҷо раҳакӣ шавем, рафтанӣ шавем, анами тониқати як бор дигар рӯмона тоза мекунем. баъд аз он анамин сивороткаро истифода мебарем духтаро. бовар кунед, беҳтарин сиворотка аст, ки рӯҳҳои моро хеле зебо мегардонад. баъд аз сиворотка мо тонали крем мешакем. баъд аз тонали крем пудраам агар шакем духтаро, рӯтон хело зебо мегардад. бегонӣ мешавад пеш аз хоб духтарои азиз, ним соат пеш аз хоб мо як бор дига бо тоник рӯмона мешакем, тоза мекунем, ки порҳои рӯи мо кушода шавад. баъд аз он креми шабонаро дар рӯмон мешакем духтаро. бовар кунед, баъд аз он ин кремҳоро ки мо истифода мебарем, аллакои рӯи мо хело зебо мегардад духтаро. дар муддати 2 моҳ духтаро результати беҳтаринро шумо мебинед духтаро. бовар кунед, агар шумо ҳар рӯз истифода барем. барои он духтаракое ки мехоҳем бо нархи арзон дастрас кунем анамин маҳсулотҳои беҳтаринро, марҳамат ба компания Faberlic регистратсия шавед. шумо бо нақди 20% скидка метавонед харидорӣ кунед. ба ҳаматон духтаракои азиз барори кор ва пешравӣ.